салому дуруди бепоён баҳри мухлисони шабакаи садои умед. Миннатдор ҳастем ки бо мо ҳастин ва моро дастгирӣ мекунед ва ҳар наворе ки дар YouTube нашр мекунем, лайк гузошта, комментариҳои хуб нависта ва ин навора ки паҳн мекунед, миннатдории ма ба ҳар яке шумо расондани ҳастам. Шахсоне ки алҳол моро тамошо карда истодаед, мехоҳем ки меҳмони шабакаи мо шавед. ҳатман дӯстони азиз, ҳаракат мекунем баҳри шумо беҳтарин филмҳо, беҳтарин қиссаҳо, беҳтарин мавзӯъ ва беҳтарин роликҳоро пешниҳод кунем. Бо мо бошен, мо ҳамеша бо шумо ҳастем. Фикр мекунам ки чанд моҳ боз шумо ҳамин навора интизор будед. Ин навор кадом навор аст? Як наворе карда гузашта будем дар бораи худирзоӣ. Шахсе ки бо дасти худ худшо ҳаром мекунад, яъне ки бо забони русӣ гем суха мегӯянд, дар бораи ҳамон зарарҳояшро барои бародарон расонда будем ки кадом зарарҳо дорад. Акнун фоидаҳояшро ба шумо мерасонем. Бисёре аз бародарон хоҳиш карданд ки ин фоида доштааст. Мо аз чандин ҷойҳо пурсидем, як чандин фоида доштааст. Мо ҷустуҷӯ кардам, 4 фоидаи ҳамин шахсе ки бо дасти худ худшо ҳаром мекунад, 4 фоида дастрас кардам ва хостам ки аз ҳамин чӣ хел халосӣ ёбед. ҳатман навора то охир тамошо кун. Ман боварӣ дорам 100% кафолат метам дар муҳлати 20 рӯз аз ҳамин худирзоии шахсе ки бо дасти худ худшо ҳаром мекунад, яъне ки суха мезана, 100% кафолат метам ту полни дур мешавӣ. ҳамин бигем тамоман аз ҳамин касалӣ дур мешавӣ. навора то охир тамошо кун ва ҳатман навора худи ҳозир паҳн намоед, то ин ки ҳамаи бародарони мо аз ҳамин чиз бохабар шаванду аз ҳамин кори палид дур шаванд. то охир навор бо мо бошед. ҳамин бародар, хоҳар ё ин ки модар, додар, касе ки набошӣ, алҳол ки маро тамошо дорӣ, сабаб дар чи аст ки дар шабака обунда намешавӣ? шахсоне ки дар шабака обунда нашуданд, онҳоро гуфта истодам. маро ку алҳол тамошо карда истодаӣ, як чиза ба худат мегирӣ иншааллоҳ. Сабаб дар чӣ бошад ки дар шабака обунда намешавӣ? мо ку бахил нестем, ба ҳамдигар бояд бахил набошем. Иншааллоҳ обунда шав. ман ҳаракат мекунам ки наворҳое кунам, як наворум барои ту зарар намекунад. ҳамаш фоиданок аст. Иншааллоҳ беҳтарин филмҳо, беҳтарин роликҳо, беҳтарин мавзӯъҳоро аз ин шабакаи садои умед хоҳед дастрас кард. ҳатман обунда шав, бо мо бош ва ҳатман дӯстони азиз, дар ин ҷо подписатсия ки карден, ҳамон зангулачаро ҳатман зер намоед. шахсоне ки ҳозир маро тамошо дорен, як назар кунед ҳамин зангуларо ки зер кардаен ё ин ки не. агар зер кардагӣ набошен, дар ҳамон зангула биҷиқен. вақте ки ман навор мекунам, якумин шуда ба шумо мерасад. дӯстони азиз, ҳатман бо мо бошед. аввал аз ҳама модарон, хоҳаро, апҳо хоҳиш мекунем ки шумо тамошо накунед. ин навор барои шумо нест, асосан барои мардҳо аст ва аз мардҳо хоҳиш мекунем то охири навора тамошо кунед. агар шумо хоҳед дар муҳлати 20 рӯз 100% кафолат дода истодам шумо дар муҳлати 20 рӯз аз ҳамин кори бад ҳамеша дур бошед, то охири навора тамошо кунед ва навора ҳатман паҳн намоед. чизере ки барои худат дӯст медорӣ, барои бародаратам дӯст будор. иншааллоҳ беҳтарин наворҳоро бо баҳри шумо пешниҳод мекунем. бо диққат тамошо кунед. аввал чӣ гуна аз ин халосӣ ёфтанро ба шумо пешниҳод мекунем. баъдан ман 4 фоидае ки ҳамин дорад, фоидаҳошам ба шумо мерасонам. тамошо кунед. аз рӯи телефон мехонам, узри зиёд ба сабабе ки бисёре аз ҳаминҳоро дар телефон нависта ҳастам, аз ёдам ки мебарояд, аз рӯи ин хона баҳри шумо пешниҳод мекунем. якум бояд чӣ кор кард? якум аз мусиқиҳои ошиқӣ, реп ва чандин мусиқиҳои бемаъне то муҳлати 20 рӯз дур бошен. ҳамеша дур бошен. инҳо гуноҳ аст ҳам тамошо карданаш. аз ҳамин дурӣ биҷӯед. якум. дуюм бояд чӣ кор кард? дуюм, танҳо хоб накунед. дар як хона бошед, хо дар куҷое ки бошед, танҳо хоб накунед. ҳоло то охир тамошо кунед, ҳамаашро ба шумо мефаҳмонам. севум бояд чӣ кор кард? тамошои духтарони уриён, шахсоне ки по, даст ва хай бисёр ҷойҳое ки уриён аст, онҳо метобад, ҳамонҳоро тамошо накунед. ҳамонҳоро тамошо кардан манъ аст, агар хоҳед ки аз ҳамин чиз дур шавед. чорум бояд чӣ кор кард? чорум, семитана, банана ва тухм ва гӯшти мирғ намехӯред. муҳлати 20 рӯз нахӯред, шумо худтон дарк мекунед. аз ҳамин чиз намехӯред, истифода намебаред. дӯстони азиз, панҷум бояд чӣ кор кард? дар ҳоҷатхона ва ҳамом бисёр намешинед. дар ҳоҷатхона бошед, бисёр намешинед, дар ҳамом бошед, бисёр намеистед. аз ҳаминҳо эҳтиёт кунед то муҳлати 20 рӯза, баъд натиҷаашро шумо худтон хоҳед фаҳмид. шашум бояд чӣ кор кард? шашум, зиёд амри маъруф гӯш кардан, қироат гӯш кардан, нашид гӯш кардан. муҳлати 20 рӯз, дӯстони азиз, ҳамин корҳое ки ман ба шумо гуфтам, ҳаминҳоро иҷро кунед, баъд дар ҳаққи ман дуо мекунед. ман бовар дорам ки дар муҳлати 20 рӯз аз ҳамин кори палид шумо хоҳед дӯшид. гуфтам ки банана ҳамин чизҳоро истифода набаред. барои он ки ин банана, тухм, семитана
қувваи инсона зиёд мекунад, нафси инсона мехезонад ва танҳо хоб кардана васваси шайтон мешавад. Дар ҳамом, дар туалет шиштана васваси шайтон мешавад. Мусиқӣ гӯш кардана яке аз чизҳои шайтонӣ аст. Ин ҳам яъне ки вобаста аз шайтон мегӯяд. Чизҳои бемаъние, мусиқие ки мисол ошиқӣ аст ё ин ки реп аст ё ин ки ягон чизое ки бемаънӣ фоида надорад, онҳо васвас мекунад, нафсата мехезонад, баъд ту метавонӣ ба ҳамин кор руш бизанӣ. Ҳар чизе ки дар ҳамин ҷози 6та зараре ки гуфтам шуморо, 6та фоидае ки ба шумо гуфтам, агар ҳаминҳоро шумо дӯстони азиз иҷро кунен, ман ба шумо 100% кафолат медиҳам, дар муҳлати 20 рӯз аз ҳамин касалӣ дур мешавед. Дигар намефорад ҳамин корро кардан. ман боварӣ дорам, агар ки ҳамин гапи мара шумо рад накунед, хоҳем ки аз ҳамин касалӣ хеле паст дур бошед. ана акнун мегузарем ба фоидааш ки бисёре аз бародарон хоҳиштанд ки фоидаҳошам бигем ки фоида доштааст. Аз казоми пурсидааст намедонам аз ки пурсидиянд, гуфтиянд ки фоида дорад. ман ҷустуҷӯ кардам, 4та фоида дар ин ёфтам. кадом фоидаҳо аст гӯш мекунем. Якум фоида. фоидаи якумаш ин аст ки шайтонро хурсанд мекунед. вақте ки бо дасти худ худризоӣ мекунед, суха мезанед, шайтонро хурсанд мекунед, шайтон хурсанд мешавад. дуюм фоидааш дар чи аст? дуюм фоидааш хурсанд кардани дӯзахт. вақте ба ин кор даст мезанӣ, дӯзахтро хурсанд мекунӣ. ва сеюмаш дар чист? сеюмаш дар ҷину парӣ аст. хурсанд кардани ҷину парӣ. инсон дар ҷину парӣ ёр мешавад ҳамон лаҳзае ки ӯ дар ҳолати ҳаромӣ ҳаст. бисёр аз бания, бисёр аз туалет, бисёр аз сари хокистартуда ва бисёр аз рӯи аз ҳама бисёраш аз ҳаромии инсон ҳамон лаҳза метавонад ки ҷину ҷондор дар танаи ту дарояд. бисёри инсонҳоро мебинем касалӣ аст, мисолаш мумкин ки аз ҳамин кор бошад. баъзе ки бо худасти худ хиша ҳаром мекунад, намедонад, ана ҳамон ҷину парӣ дар ҳамин ҳолат ба шумо ёр мешавад. онҳоро шумо хурсанд мекунед, ба дарсдорини шумо хона мекунанд, зиндагиро пеш мебаранд, туро девона мекунанд, беақл мекунанд, бе ягон хитонам хай дар ин рӯҳиёт чӣ хали ҳастанд. инсони рӯҳӣ мешавӣ, аз ана ҳамин ҳолатҳо ҷой мешавад. шахсоне ки зино мекунанд, аз рӯи зиношон ҳам мешавад ҷо. шахсоне ки арақ мехӯранд, дар ҳолати арақхӯришон ҳам онҳо хушона ҷо карда метавонанд. ва чорум фоидааш дар чи аст? чорум фоидааш ин аст ки ин дуньёро хурсанд мекунӣ. ин дуньё ҳама фитна ҳаст, ҳама як бигем гуноҳ ҳаст, ҳама ҳамин корҳои бад дар ҳамин дуньё рух метиҳад. аз ҳамин сабаб ин дуньёро ту хурсанд мекунӣ. ин корҳо барои ҷони худат, барои ҷисми худат зарар дорад дӯстам. бар ҷони худат ҷабр накун. зарарҳоша ки намедонистӣ. ман боварӣ дорам ки зиёда 1 миллион инсон ҳамон навори маро тамошо карда ҳастанд. зарарҳое гуфтагӣ ҳастам ки ҳамаи онҳо ҳақ ҳастанд. шумо агар дидагӣ набошед, ман ссилка дар таги ҳамин навор мегузорам. шумо тамошо кунед ва бифаҳмед ки кадом зарарҳоро дорад ин кори палид, ин кори паст, ин кори ҳаром кадом зарарҳоро дорад. ҳадисҳо ҳаст, ҳам зарарҳои тиббӣ, ҳам зарарҳои имонӣ дорад. шумо ҳамон наворо як тамошо кунед. ман боварӣ дорам ки ба ҳар яки шумо писанд меояд. ва фикру ақидаи шуморо ман дар комментария интизор мешавам. ки ҷои аз ин навора ки намефаҳмед, дар комментария фикру ақидаатонро нависен. ман мехонам ва иншоаллоҳ ки нафаҳмидагиатонро бо ҳаракат мекунам, мавзӯъҳоро ҷамъ карда бо баҳри шумо як навори дигар ҳам пешниҳод кунам. ҳатман дӯстони азиз навора паҳн кунед, то ин ки аз савобаш шумо ҳам бехабар намонед. ҳар чизеро ки гуфтам ки барои худат дӯст медорӣ, барои бародаратам дӯст бидор. худам мехоҳӣ ки аз ҳамин кор дур шавӣ, ҳамин қадар савоб мегирӣ. як бародар аз ҳамин кор манъ кардӣ, дурчанд савоб мегирӣ. вақте ки касе ки ҳамин навора паҳн кард, ҳамон тамошобине ки аз рӯи ту шудааст, ҳамон агар аз ҳамин кор истад, иншааллоҳ беҳтарин савоб дар номаи аъмоли мо ва шумо китобат мешавад. ҳатман навора паҳн кунед. ман ҳаракат мекунам ки бо беҳтарин роликҳоро, ҳамин хел роликҳое ки барои инсон бисёр фоиданок аст, аз бисёри чизҳо инсонро дур мекунад, ман пешниҳод хоҳам кард. чуноне расули худо саллаллоҳу алайҳи ва саллам фармудааст: агар дар як маҳрака нишастаед ё ки дар як хонае нишастаед, дар тори дастархони ӯ аз чизе ки бошад, агар як дона бошад, аз ӯ нахӯред. яъне ки як себ бошад ё ин ки як банана бошад, ход чизе ки бошад, агар як дона бошад, ӯро нахӯред. ба чӣ сабаб? ба он сабабе ки ҳама чишм дар ҳамон аст. чишм санга мекафонад. нигоҳ кунед илми расули худо саллаллоҳу алайҳи ва саллама. расулуллоҳ табиб ҳам буд, беҳтарин табиб буд. қуръон худаш ҳамаш ҳамин табиб аст. бовар бикунед ҳама сартопо шифо ҳаст ҳамин қуръон.
ما حرکت میکنم که سخنهای رسول خدا طبیعی شه، یعنی که دکتریش بگیم به زبان امروزه که بسیاری چیزها را شما نمیفهمین. رسول خدا از کدام چیزها منع کردن، از کدام چیزها منع نکرده هستند. ما برای شما پیشنهاد میکنیم حرکت کنین، با ما باشین. در شبکه شخصی که ما رو نو تماشا کرده استودید حتما ابونه شو دوستم. من حرکت میکنم که برای یک نوار کنم که از من راضی شوین، نه اینکه غمگین. باقی سربلند و خانه آباد باشین. در حق صدای امید دعاگو باشین. صدای امید همیشه با شماست. هر جایی که باشین با ما باشید.